санъати мусиқӣ низ ҷузе аз фарҳанги миллӣ ба ҳисоб меравад ва ҳар як кишвар мусиқиро бо сабки ба тамаддуну фарҳанги худхос пешниҳод мекунад. дар ин миён ҳастанд овозхононе ки тавассути ҳунару маҳорати худ кишвари хешро дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ мекунанд. дуруд тамошобинони азиз, барномаи публисистии ҷаҳонзеб манзуратон мегардад ва айни ҳол нафареро барои шумо муаррифӣ мекунем ки тавассути ҳунари овозхонии худ на танҳо худ балки шогирдонаш низ дар озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ ширкат карда кишвари хешро муаррифгар шуданд. ва он нафар овозхони муваффақу ҷавон Зафар Абдуалимов аст. хуш омадед ба барномаамон. саломат бошед. хуб, Зафар, ҳамаи мо шуморо нағз мешиносем, вале аксарият фикр мекунам аз он бехабаранд ки шумо чӣ гуна дастовардҳо доред ва чӣ гуна ба олами мусиқӣ ворид гаштед. яъне мехостем дар аввал дар бораи анамун тарихчаи фаъолияти ҳунари шумо огаҳӣ пайдо кунем. фикр мекунам ин барои тамошобин ҳам хеле ҷолиб аст. албатта ин хурдиам буд ва аз мактаби мусиқӣ ки дар он ҷо ҳам таҳсил мекардам. дар он ҷо як устоди овозхонӣ буд, Маргарита Бабаева, ки имрӯзҳо дар Израил зиндагонӣ мекунад. ин нафар буданд ва ин кас маро ба олами сарояндагӣ ворид сохтанд. аз он дам аз сини 9 солагиам аллакай дар саҳна. аз сини 9 солагӣ аллакай дар саҳна баромад мекардед? Бале. Хоб саҳнаҳои хурдам буданд. саҳнаи аввал мактаб, пас аз он опера балет ба номи Садриддин Айнӣ. хоб аз ин сар шуд. ва падару модар дар ин бобат чӣ назар доштанд? яъне ояндаи шуморо метавонистанд бубинанд ки шумо як сарояндаи касбӣ мешавед ва ё ин ҳамчун ҳобби буд ки шумо дар наврасӣ қабул карда будед? хоб дар аввал падару модар албатта ки мехоҳанд ки фарзандашон ба як роҳе равад. албатта ҳама роҳҳо қинигарӣ доранд ва хубишам ҳаст, қинигаришам ҳаст. маро мехостам духтур шавам, аз сабабе ки ҳар дам дар як соат мумкин шояд 2 бор 3 бор даст мешустам. ин бояд ки хирург шавад, ин бояд ки духтур шавад. модар мегуфтам лек чӣ хел шуд, дигар падару модарам ҳеч гуфта натонистанд. баръакс кӯмак мекарданд ки ба ман суруд мекарданд, ин маблағро талаб мекард. албатта ки кӯмак мекарданд. хуб, ва ин кор ҳам бо розигии падару модар буд ки то ба ин дараҷа шумо берозигии падару модар ягон кор мебошад. хуб, даврони наврасӣ яъне шумо мактаби махсуси мусиқӣ хатм кардед. пас он барои дар ин ҷода боз ҳам муваффақтар шудан хатми кадом донишгоҳ кардед? хоб, ин мактаби махсуси мусиқӣ ба номи Зиёдулло Шаҳидӣ пас аз хатм кардани ин мактаб албатта ки бе имтиҳонҳои иловагӣ мо ба институти санъат дохил мешудем, ворид мешудем таври автоматӣ ва дармондам. чунин буд ва як сол ман дар институти санъат таҳсил кардам дар ду гӯем бахш, дар ду факултет, факултети сарояндаи академӣ ва факултети теоретикӣ. як сол хондам, пас аз он ба шаҳри Санкт-Петербург равона шудам ва ба университети донишгоҳи давлатии Санкт-Петербурги санъат дохил шудам ва дар он ҷо таҳсил кардам. яъне Зафар як нафар овозхоне аст ки ба таври профессионалӣ агар бигӯем ду донишгоҳро ва ҳамчунин зинаи аввалро мактаби махсуси мусиқиро хатм кардааст ва то ба ин дараҷа расидааст. хуб, биёед акнун дар бораи озмунҳо суҳбат бикунем. озмунҳое ки дар сатҳи ҷумҳур баргузор мешуданд ё ин ки аввалин суруде ки масалан дар саҳнаи калон дар кишвар баромад кардед кай буд? аввалин суруд ман дар сини 9 сола будам, 10 сола будам. дар саҳнаи калон, яъне ки саҳнаи театри опера ва балет ба номи Садриддин Айнӣ. ин фикр дорам Аладдин буд. як суруди русӣ буд ки мо оро аз китоб гирифтем, китоби мусиқӣ. дар он ҷо нотавояш буд, албатта гирифтем ва бурда танзим кардем, ороиш додем ва дар озмуни ҷумҳуриявӣ чӯҷаи зарин иштирок карда будам бо ҳамин суруд. хоб, якум ҷоро гирифтам. зина ба зина дар чанд консертҳо иштирок кардед ва сурудҳои худро пешниҳод кардед. шуморо чӣ ҳавасманд мекард?
фикр дорам ки ҳамон адреналине ки дар хун медавад дар вақти саҳна мебароӣ, фикр дорам ки мотиватсияи аввалинам ҳамин буд, ки ҳамин як чӣ гап занам, як ҳаяҷон, ҳамон ҳаяҷон намерасид дар зиндагӣ. Хуб аввал ин буд. Пас аз он мотиватсия, хуб албатта ки патриотӣ шуд. Рӯзҳои ахир мотиватсияи ман патриотӣ аст, ки чӣ қадар тавонем номи тоҷика ё ин ки санъати тоҷика дар дигар ҷоҳо муаррифӣ намоем албатта. Лек дар аввал ҳамон ҳаяҷон, ҳамон адреналин буд. хуб гуфтед ки ба таври шоиста агар имкон бошад метавонед Тоҷикистонро муаррифӣ кунед ва чун мо хабар дорем шумо чандин шогирдоне доред ки масалан тавонистанд дар озмунҳои телевизионҳои хориҷ баромад кунанд ва ҳамин гуна кишварро Тоҷикистонро муаррифгар бошанд. Биёед дар ин бора камтар бадтар суҳбат бикунем, хубтараш дар он мавзӯъ суҳбат бикунем ки худи шумо дар кадом озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ ширкат кардаед? Ман дар фестивалҳо иштирок кардам, ки фестивал дигар аст, озмун дигар аст. Бале. Ва дар фестивалҳо иштирок мекардам, ки дар Озарбойҷон мегузашт, дар Ганҷа, дар Армения соли гузашта буд. Дар Беларусия, дар дигар давлатҳо иштирок мекардам, лек дар озмунҳо иштирок намекардам. Шумо худ иштирок намекардед, вале тавонистед шогирд тайёр кунед, ки дар озмунҳо ширкат варзанд. Албатта. Хуб, дар рӯзҳои фарҳангии Тоҷикистон ҳам дар дигар кишварҳо вақте баргузор мешавад, шумо яке аз овозхонҳои фаъол ҳастед. Дар ин бобат чӣ мегӯед? Яъне масалан шумо вақте ки хориҷ меравед, рӯзҳои фарҳангии Тоҷикистонро, онҷо на фақат ҳунари овозхонӣ аст, онҷо масалан аз дигару дигар ҳунарҳо ҳам ҳаст. Чӣ гуна ба фикри шумо ҳамчун як шахси ватандӯст агар бигирем, шумо чӣ гуна масалан эҳсос мекунед ки ҳунармандии тоҷиконро чӣ гуна қабул мекунанд? Албатта ки беҳтарин қабул мекунанд. Аз чӣ сабаб? Ин танҳо сухан нест, барои он ки зиёди гӯем мардуме ки рус аст ё ки беларус аст ё ин ки дигар давлатҳо ҳаст, фарҳанги тоҷика дар он сатҳе ки бояд донанд намедонанд. Он сарояндагию, он рақсҳои, он зебогие ки санъати тоҷик дорад, онҳо надидаанд. Дар он даме ки рӯзҳои фарҳангӣ мегузарад дар ин ё он шаҳри, гӯем ки Русия ё ин ки Беларусия ё ин ки дигар давлат, онҷо тамошобини рус дар як ҳаяҷон меоянд пас аз консерт, ки чӣ хел ин як фарҳанги боло аст. Лек афсус, ки мо дар телевизионҳои марказӣ гӯем ки ин ё он давлат зиёд нишон наметиҳанд. Ин фарҳанги моро агар ки зиёд нишон медоданд, бовар кунед ки фарҳанги мо дар тамоми ҷаҳон паҳн мешуд. Бале. Яъне хулосаам ҳамин гуна аст, ки хеле ҳам хуб қабул мекунанд. Албатта ки барои ки мо як шириние ки фарҳанги тоҷик дорад, фикр дорам дар бисёр ҷо, албатта дар ҳама давлат шириниҳои худро дорад, лек боз фарҳанги мо қиёсан агар бигирем нисбати дигар кишварҳо фарқкунанда аст. Бале. Хуб, Зафар, гуфтед ки шумо худ дар озмунҳо иштирок накардед, вале хулосаи мо ин гуна аст, ки ҳар кас ҳам қудрату тавонои онро надорад, ки шогирд тайёр кунад ва ба озмуну фестивалҳои сатҳи ҷаҳонӣ шогирдонро раҳнамо созад ва тавонанд онҳо дар ин гуна озмунҳо ширкат варзанд ва обрӯу нуфузу масалан ору номуси кишвари худро баланд бардоранд. ҳар кас ҳам ин корро карда наметавонад ва барои ин иқдоматон барои шумо офарин мегӯем. Шумо на чандон дуртар фикр мекунанд дар чандин озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ ҳамчун масалан роҳбари гурӯҳ, ҳамчун ҳакамон иштирок кардед. Биёед дар бораи ан ҳамин мавзӯъ суҳбат бикунем. Имсолам якчанд озмунҳои байналмилалӣ, сатҳи байналмилалӣ аст, ки аллакай бояд сафар кунем. Ин дар ҷумҳурии Озарбойҷон, дар Қазоқистон ва албатта ки боз дар Русия, ҳамон озмуне ки вавез голосном дорад. Имсол фасли сеюмаш мешавад, ки албатта бо як гурӯҳ ҷавонон, ки имрӯзҳо тайёрӣ мебинем, мо сафар мекунем ба Москав. Яъне дар ан ҳамин озмунҳое ки масалан гуфтед ва яке аз онҳо озмуни ҷаҳонӣ агар бигӯем хато намекунем, озмуни вавес голос буд, ки шабакаи Мир
роҳандозӣ карда буд. Он ҳам аввалин бор шумо соли 2017 дар он ҷо ҳамчун масалан ҳакамон ширкат кардед. Ин озмун чӣ гуна сурат мегирифт? Масалан чӣ қадар шаҳрвандони мо, овозхонони мо, наврасони мо дар он озмун ширкат карданд? 2017-2018 мо 4 нафари иштирокчӣ интихоб карда равона сохтем, бо худ бурдем. 4 нафар фарзандони боистеъдоди гӯем тоҷик тавонистанд ки ҷумҳуриро хуб нишон диҳанд. Дар 2017 мо як дастовард овардем ки дар номинатсияи беҳтарин сарояндаи зан духтаре ки тоҷики мо ки Амал Ҳафизова ҳаст ном доранд, ҷои аввалро ишғол намуд. Хоб дар 2018 бошад Афзалшо Сафарзода дар номинатсияи беҳтарин сарояндаи мард ҷои аввалро ишғол намуд. Акнун соли сеюм аст. Хоб мо ёк гурӯҳ дорем, гӯем ки беҳтарин боз ду номинатсия дигар мондагӣ. Беҳтарин гурӯҳ, беҳтарин давлат. Хоб имсол фикр мекунам ки мо кӯшиш мекунам ки дар беҳтарин давлат сазовори ҷои аввал гардем. Соли дигар бошад беҳтарин гурӯҳ. Ҳар сол кӯшиш мекунед ки ба як дастовард ноил бишавед? Албатта ки бо як умед ба он ҷо сафар мекунанд. Ҳамин гӯем иштирокчиёнам як умед доранд, як вай доранд. Барои ҳамин тайёрии мо бениҳоят сахт аст, барои иштирокчиёнам бениҳоят қин меғалтад. Аз чӣ сабаб? Дар соли гузашта мо вақташ буд то 12 соат мо дар толори машқи овоз набаромада машқ мекардем. Рӯзҳое мешуд ки 12 соатӣ. Хоб ками кам 8 соат, 6 соат машқ мекардем. Лек дар охир гӯем Афзалшо сазовори ҷой шуд ва зиёд бениҳоят зиёд гӯем ки коргарои телевизиони Мир 24, продюсерски центри Ла Груп ва Элина Арифуллина ошиқи ҳамин овозу рафтори ҳамин Афзалшои мо шуд ки ӯро ҳам мехостанд дар он ҷо монанд, ки дар Москав таҳсил кунанд. Бениҳоят бисёр суханҳо буд, вале ман намондам. Мо дар он ҷо як мушкилӣ доштем бо ҳамин нафаре ки Афзалшо Сафарзода ки солист буд. Мушкилӣ дар он буд ки ӯ ба забони русӣ суханравонӣ намекард. Пурра бо англисӣ гап мезанад, пурра бо забони туркӣ гап мезанад, лек русиро намедонад. Бо ин мушкилӣ мо аллакай дар душанбе рӯбарӯ шудем ки дар Афзалшо бояд ки дар Москав бо забони русӣ суруд мехонд. Хоб суруди Игорь Николаевро. Хоб кӯшиш кардем, акцентро каме яктарафа кардем, баромад кардем. Фикр дорам ки бениҳоят хуб шуд. Ман фикр мекунам агар анами лаҳзаро мо як бори дигар тамошо кунем хеле мешавад. Бале. Баъд аз як навори кӯтоҳ бармегардем боз сари суҳбатамон ҳамроҳи Зафар Абдуалимов. Моро тарк накунед. Я, Афзалшо Сафарзода, буду петь во весь голос на весь мир. Твои истории, твои мечты, все то, чем в жизни себя тешишь ты. Твои иллюзии, твоя печаль, все это грустно и немного жаль. Немного жаль моей любви, немного жаль твоей надежды. Все это было, но, увы, уже не будет.
сафаре ки дидем дар Навор, ҳатто Игор Николаев розӣ буд аз сароидани Афзалшо бо ҳамон аксенти тоҷикӣ, бо милизмҳои тоҷикӣ ки мо истифода бурдем ва ин ғайри парда монд. Инро дар телевизиони Мир буриданд ва Игор Николаев ба ман гуфт ки чаро кам истифода бурдем ин шириниҳои тоҷикии худро дар ин суруд. Фикр дорам ки ин як гӯем ки нафаси нав медод ба суруди ман. Чунин суханҳо карда. яъне он қонеъ буд, розӣ буд ки қонеъ буд. ивазам мешуд, масалан тағйирот ворид мешуд, он ҳам бо лафзу масалан навои тоҷикона. Бале, бале. хуб, озмуни «Овес голос» ки имсол дар назар аст фасли сеюм баргузор бишавад, мо мехостем бифаҳмем ки киҳо метавонанд дар он иштирок кунанд? Шумо худ иштирокшонро интихоб мекунед ё ки дилхоҳ одамон метавонанд ба масалан муроҷиат кунанд ки мо хеле истеъдод дорем, як дида бароед? Ин чӣ гуна аст масалан? «Овес голос» сайти худро доранд ки албатта дар он ҷо анкета ҳаст. Дар он ҷо анкетаро гӯем ки хоҳишмандо метавонанд ки пур кунанд, албатта равона созанд ба он сайт ва аз он сайт албатта ки ҳамаро ба ман равона месозанд ва ё ба ман равона месозанд. Пас аз он ман мебинам. Хоҳанд ба ман муроҷиат кунанд, албатта ки гӯш мекунем, интихоб мекунем. Аллакай ними гурӯҳ интихоб шудааст. Дар гурӯҳ чанд нафар бояд иштирок кунанд? Аз 4 нафар зиёд. 4 нафар, 5 нафар. Яъне алон теъдодашон ба 5 нафар нарасидааст? Хоҳишманду зиёд ҳастанд. Зиёд ба ман менависанд, меоянд, гӯш мекунем. Дигар лек нафарое ҳастанд ки албатта ки синни 14-ро доранд ё ин ки 15-ро доранд. Мо метавонем то 17 сола гӯем равона созем. Боз соли дигар ҳам ҳаст. Гӯем ки ин нафарро мо гирифта 1 сол тайёр мекунем, пас аз он баъд соли дигар равона месозем. Нафарое ҳастанд ки аллакай гӯем истеъдодашон аллакай шукуфта истодааст ва онҳоро мо имсол равона месозем. Ин озмун ҳар сол баргузор мешавад? Ҳар сол баргузор ва мешавад. имкон ҳаст ки масалан хоҳишмандон, нафароне ки орзу доранд ки дар ин гуна озмунҳо иштирок кунанд, яъне ҳунару истеъдоди худро дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ бисозанд, имкон доранд ки масалан муроҷиат кунанд, имкон доранд ки дар ин озмунҳо ширкат варзанд? Албатта ки имкон доранд ва бисёр ба ман савол медиҳанд ки хоб мо рафтем, иштирок кардем, хоб ҷо гирифтем, баъд чӣ? Ин савол барое ки дар ҳама ҷо ҳаст. Баъд чӣ? Ин ман мефаҳмам чӣ метиҳад ин озмунҳо. Аввалин дараҷа ин таҷриба аст. Дуюм ин ки ин шиносоӣ бо ҳунармандони муваффақи хориҷи кишвар, яъне ки аз Русия, ки мо ҳамасола дар лоиҳаи «Овес голос» ситораҳои Русия зиёд ҳастанд, зиёд омада мераванд. Ин ду. Сеюм он ки чӣ қадаре ман аз дастам меояд, чӣ қадаре ки тавоноиям ҳаст, ман дар ҳудуди ҷумҳурӣ ман ин нафаронро албатта ки дастгирӣ мекунам. Хоб агар бинед Афзалшо аллакай дар зиёд концертҳо баромад мекунад, хоб амал дар Русия ҳаст, хоб ӯ аз давраш мехост дохил шавад, аллакай дар шаҳри Москав дохил шуд, таҳсил мекунад. Афзалшоям фикр дорам ки имсол шояд ки ба шаҳри Москав равона месозем ки ӯ дар он ҷо таҳсил кунад. Маҳз дар касби овозхонӣ? Маҳз дар касби овозхонӣ, бале. Хуб, ба нафароне ки мехоҳанд иштирокчии чунин озмунҳо шаванд, чӣ маслиҳатҳо медиҳед? Ҳамчун як нафар шахсе ки дар ин гуна озмунҳо шумо ҳаққи ҳамчун ҳакамон иштирок карданро доред. Албатта ки пеш аз оне ки ба ин роҳ қадам монданд, 100 бор фикр кунанд ки ҳамин чиз дар кор лозим ё ин ки не. Барои худашон? Бале, барои худашон. Барои чӣ мефаҳмонам? Барои он ки ин роҳи осон нест. Ин роҳи хеле қин аст, ин пастию баландии зиёд дорад, ин суханҳои гарму хунуку бисёр дорад, гӯем ки 5-5-1 нест. Аз ин сабаб 10 бор фикр кардам дар кор ки ҳамин чиз лозим аст ё ин ки не. Агар ки ба хулосае омад ки лозим аст, истеъдодаш баланд аст ё ин ки хоҳиши зиёд дорад бо ин соҳа худро пайваста кардан,
албатта ки кор кардан дар кор. Албатта боз ҳам мегӯям бо устоди бе устод ягон ҷо рафта намешавад. Албатта устоди худро ёбанд, албатта кор кунанд. хуб то ин замон чанд нафар аз масалан иштирокчиён, аз наврасон, масалан аз ҷавононе ки дар озмунҳое ки масалан шумо онҳоро раҳнамо сохтед иштирок карданд ва чӣ қадари онҳо масалан тавонистанд муваффақ шаванд? Хоб имрӯзҳо аз ду сезони ва Весголос 8 нафари гӯем ки 8 ҳамватани мо иштирок намуд. Имсол дар назар дорем мо як 8-9 нафари дигар дар озмунҳои байналмилалӣ ки якеашон дар Озарбойҷон мегузарад, ду озмуни дигар аст ки дар Қазоқистон мегузарад ва албатта ки дар Москав озмуни ва Весголос. ва бовар дорем ки ин иштирокчиён низ метавонанд ба таври шоиста кишварамонро муаррифигар бошанд. Албатта кӯшиш мекунем. хуб муаррифии ватан аз нигоҳи шумо чӣ гуна аст? Муаррифии ватан дар кадом соҳа, агар соҳаи санъат бошад, албатта ин ҳамон навоҳою ҳамон шириниҳои сурудҳои тоҷикӣ омехта бо гӯем ки бо забони ҳозира гузаронида шуда. Суруде бошад ки ба забони тоҷикӣ бошаду ҳамон суруди халқии тоҷикӣ бошад дар жанри рок. Агар мо сароем дар Русия ҳамин чизро ё ин ки дар пешниҳод созем, албатта ки ӯ муваффақ мегардад. Барои чӣ? Барои ин ки онҳо чунин сурудҳо ба онҳо наздик аст, рок. Лек ба забони тоҷикиро аввалин бор мешунаванд. бале омехта сохтани гӯем ки халқӣ бо аврупои ҳозиразамон фикр дорам ки хуб муаррифӣ месозанд. яъне бояд ба таври замонавӣ пешниҳод шавад. ба таври замонавӣ пешниҳод месозем, лекин либос ҳам гӯем ки дар ҳамон номерҳое ки мо пешниҳод месозем, либос ҳам ҷойи муҳимро ишғол месозад. Барои ҳамин ин комплекси гӯем сароидан ва имиҷ, агар ки мо дуруст ҳамин чизро тавонем якҷо карда пешниҳод сохта, ин фикр мекунам ки беҳтарин барои мо мешавад. барои муаррифии ватан масалан хеле ҳам кӯмаки хуб мерасонад. Албатта. хуб дар бораи сурудҳои замони нав ҳарф задем, масалан сабки тоҷикона бо жанри рок. имрӯзҳо якчанд нафар ҷавононе ҳастанд ки ин гуна баромад карданд ва зуд ҳам муваффақ шуданд, гарчанде ки масалан дар хориҷ сурудҳои онҳоро, матни сурудҳои онҳоро касе дарк намекунад, вале аз ҳисобе ки жанри мусиқӣ ба онҳо наздик аст, он сарояндаҳо муваффақ гаштанд. ва фикр мекунам ана ҳамон суруде ки шумо хондед дар як наворе ки масалан мо аз интернет дидем, хело ҳам ба ана ҳамон чӣ гӯям кормандони шабакаи телевизионии Мир писанд омада буд ва шумо онҷо худ танҳо сароидед. Хело ҳам як баромади хуб буд. Ман фикр мекунам агар ана ҳамон сурудро тамошо кунем, хело ҳам хуб мешавад, баҳри рифоҳи ҳам худ, ҳам рифоҳи тамошобинон. баъд аз чанд лаҳза бармегардем, моро ҳамроҳ бошед. با سر زبنده آرزه بنده سویم نیگر با خنده باری با خنده روی جهان را گشتم اما ندیدم شیرین یار ارزنده اطلسی تو زبنده با حسنی تو میخنده از کوکولی تاجیکی نمیتونم دیکنده دل با نگاهی خسته سری را نشسته مرا مکن عزیزم هرگز تو دل شکسته سلسله آتشی بر تاقی بسر چلکا کولی بازینگر آجی دل بر جلو و گوشواری زر لبهات شکر بگیرم تو را در بر آتشی عشقت به جان مهرت به دل محوشی نامهربان
هستی چی خوشگل داری اصلا در زبان یاری ازی افسانه‌ای در جهان اطلسی تو زبنده و حسنی تو میخنده از کوکولی تاجیکی نامتانم دل کنده دل با نگاهی خسته سری راه نشسته مرا مکن عزیزم هرگز تو دل شکسته اطلسی تو زبنده و حسنی تو میخنده از کوکولی تاجیکی نامتانم دل کنده دل با نگاهی خسته سری راه نشسته مرا مکن عزیزم هرگز تو دل شکسته Зафар Абдуалимов был у нас в гостях. Спасибо огромное, Зафар. خب سروب طوری که حاضر دیدیم این یک خود گفته بودی که سخن رو نمیفهمم در آنجا البته که ما پیشکی ترجمه سرود رو روانه میسازیم از بین چند سرود همین سرود گذشت گویم که چون یک مرحله دارم ببین که در همین سرود در روسیه در رادیوهای روسیه این روزها پخش میکنن در یک چند برنامه‌های هم بود این سرود پخش شده بود خوب ظفر تو با الان کوشش کردید که به قدر امکان به خاطر توانایی خود تاجیکستان رو توسط هنری آوازخوانی خود و توسط آن سبکی که مثلا خود دارید و شاگردانی که تربیت میکنید برای اشتراک در آزمون‌های موسیقی به قدر امکان توانستید که تاجیکستان رو معرفی کنید و این هم یک اقدام خوب است یک اقدام بی‌نظیر است که هر نفر شهروند کامل حقوق تاجیکستان همین اقدام رو گرفته هم نمیتواند و این قدرت رو هم ندارد. با خاطر اون که اینجا با ما صحبت کردید اطراف لایحه واویس گولز که اونجا شهروندان ما اشتراک کردند و به واسطه جا هم گرفته اومدند کشورمون رو معرفی کردند و به خاطر اون هنر و استعدادی که خود دارید و توانستید با اون هنر و استعداد خود تاجیکستان رو معرفی کردید برایتون تشکر میگویم. سلام باشید. خوب ظفر قسمت سومی برنامه‌مون است فرا رسید. در این قسمت به شما 5 سوال میدهیم و باید بگوییم که این سوال‌ها کمی کنجکاوانه هستند. سوال اول این گونه است. میگویند زندگی با آرزوها گوار است اگرچه بعضی‌هاش عملی هم نمیشوند. خوب بودند حالاتی که پیش از خواب آرزو کرده باشید و تو به الان یگان تاش عملی شد؟ پیش از خواب آرزو میکنم سحر از یادم میبرد برای فکر دارم که عملی نشده است. نشده است. خوب سوال دوم. چگونه انسان‌ها رو در زندگی، در کار و فعالیت و یا عموما در محیط ایجادی رقیب خود می‌حسابید؟ ما رقیب یگان کس نفری رو نمی‌حسابم. از چی سبب؟ از سببی که خب در سوای سراییدن باشد گویم که هر یک از حسیات خود رو داره در سراییدن. برای همون فکر دارم در اینجور رقابت هم برای من
нест ки ман ба мисли гӯем ин ё он сароянда ман сароида наметавонам, барои ин ки ин ки дигар нафар сароянда ба мисли шумо. бале умуман дар кору фаъолияти худ рақобатро дӯст медоред? Мехоҳед ки масалан аз касе пешрафта бошед? не ман умуман ин чизро ҳам фикр дорам ки ба ман он қадар нороҳат мешавам. хуб, саволи сеюм. аз назари шумо китоб, филм ва ё таронае ки ҳар як шахси эҷодкор бояд донад кадомҳоянд? як мюзикл аст, Мулин Руш ном дорад. Ин филмро албатта бояд ки як бор аз назар гузарад. Дар он ҷо Никол Кидман бозӣ мекунад. Бениҳоят филми хуб аст. ин филм агар китоб бигирем? ном дорад Тайна, секрет. Ин китобро на танҳо гӯем эҷодкор, балки фикр дорам ки ҳама бояд як бори хонанд. Ин як китоби гӯем қиссаҳои зиндагии нафароне ки муваффақ ҳастанд дар ин китоб ҷо дорад. Ин чизро фикр дорам ки ба ҳама хондан дар бор. агар аз тарона бигирем чӣ? Ба ман як суруди гӯем ки як сарояндаи рус бениҳоят маъқул аст ки як моҳ якуни моҳ пеш аз дунё даргузашт. Дар синни 38 солагиаш аз дунё даргузашт. Ин Юлия Началова аст ки сурудаш героини моего романа. Ин фикр дорам ки шахсан ба ман ин суруд бениҳоят як таъсири зиёд мебахшад. саволи чорум. вақти холигии худро чӣ гуна сипарӣ мекунед? ман вақти холигӣ надорам. ҳамеша дар кор ҳастем. аз чӣ сабаб ки як кор тамом мешавад, аллакай ман медонам ки 2 рӯз пеш як кори дигар буд нашудагӣ ӯро кардам. хоб ӯро мекунам, боз мебинам ки шогирдо омаданд. бо шогирдо машқ кардам, боз мебинам ки ба сабт ин ки ба хоб вақти холигиам қадарам нест. саволи охирин, саволи панҷум. беҳтарину арзишмандтарин маслиҳате ки бароятон дода буданд чӣ гуна маслиҳат аст ва бигӯед ки аз тарафи кӣ буд? ҳеҷ гоҳ ба нафаре такя накун ва аз нафаре ҳеҷ чизро талаб накун. ҳар коре мешавад аз худат бин ва ҳар коре кардани ҳасти худат кун. бале. ин суханҳо дар шаҳри Санкт Петербург гуфта шудааст ба ман. як нафар ки ном доранд Саид Алиевич, нафаре ки дар Санкт Петербург ба ман хеле кӯмаки зиёд додаанд. хуб, ташаккур барои ҷавобҳоятон ва барои хело ҳам як суҳбати хубатон. бори дигар бароятон миннатдории худро изҳор мекунем ва шуд шудем ки ин навбат бо мо як суҳбати хело ҳам хуб кардед. дар охир мехостем бифаҳмем ки чӣ нақшаҳо доред умуман дар кору пайкоратон, чӣ навигариҳо шуд? албатта нақшаҳо зиёд ҳастанд. шунидем ки шумо рӯи ана ҳамон таронаи машҳуре ки ном дорад «Ман бо духтаре вохӯрдам», аллакай фикр мекунам клип ҳам навбардорӣ кардед. чӣ шуморо водор кард ки рӯи ин тарона клип навбардорӣ кунед? зеро ин таронаро бисёр овозхонон сароиданд ва ҳама ба сабки худ. сароидани ин суруд сабаб дорад. ман ба Москав рафтам, дар як маросим ин сурудро месароидам, дар як маросиме ки онҷо байналмилалӣ буд. ман дар он ҷо баҳс шудам бо намояндагони бо дӯстоне ки аз Озарбойҷон буданд ва аз Русия. баҳс шудам ки аз ин чиз ман ҳайрон шудам ки барои чӣ онҳо ин таърихи ин сурудро намедонанд. ҳар якеашон мегуфтанд ки ин суруд аз мо аст, инаш мегуфт аз мо аст. чӣ хеле ин суруди русӣ. инаш мегуфт намояндагони чанд кишвар ба ғайр аз шумо? ду кишвар. Озарбойҷон ва Русия. ин чиз нобахшиданӣ аст. барои аз чӣ сабаб ки онҳо сароянда ҳастанд. онҳо ҳам сароянда ҳастанд. ин чунин сухан мекунанд. фикр дорам ки нодуруст аст таърихро донистан дар кор. ва аз ин сабаб баҳс шуд. сарояндаи Озарбойҷон гуфт ки ман инро тайёр карда будам. ҳар дӯстам гуфтам мебахшед ин суруди мо чӣ хеле чӣ тавре хонем, хеле мехонем, кай ки хоҳем инро месароем. ин суруди тоҷикӣ аст. аз ин сабаб ба як фикре омадем ки ин сурудро албатта зинда кардан дар кор ки нафарони намедонистагӣ аз дигар давлатҳо албатта фаҳманд ки ин чиз суруди мо ҳаст. ҳам таърихи худро дорад ки ин суруд дар хонаи Зиёдулло Шаҳидӣ ки композитори тоҷик аст таваллуд ёфтааст, ки Андрей Бабаев гӯем композитори ин суруд барои филми тоҷикӣ менавист.
дар вақте ки ин сурудро менавиштанд дар он ҷо тоҷикистон, озарбойҷон, русия дигар набуд, ссср буд, ин як давлат буд. хоб ва албатта ки ин суруд барои филми тоҷикӣ буд ва ба забони тоҷикӣ буд. Ин суруд дар тоҷикистон тавлид ёфт? дар тоҷикистон тавлид ёфт ва ба забони тоҷикӣ буд ва гуфта метавонем ки ин моли мост. ин моли мост, албатта ки моли мост. ва дар хонаи Зиёдулло Шаҳидӣ ва бо Толиб Шаҳидӣ ба Андрей Бабаев кӯмак мерасонданд ҳамон суханои тоҷикиро тарҷума мекарданд ки ҳамон оҳанг бо суханои русӣ дуруст гиранд. хоб ин чизро фаҳмондам. хоб он нафароне ки бо ман баҳс мекарданд ин чизро фаҳмиданд аллакай, лек ба дигарҳоям чунин нафарҳо зиёд ҳастанд. сурудро медонанд, лек намедонанд ки аз ки аст, барои чи аст, чиқар. хоб пас аз ин як фикр шуд аз ҷониби Беҳрӯз Насриддинов пешниҳод кард ки ин чизро клип кунем бо аввалин кори продакшн, Азия Плюс Продакшн. хоб аз ин чиз ман хурсанд шудам ва ин корро оғоз кардем. Клип омода аст? албатта омода шуд, лек дар ягон ҷо имрӯзҳо пахш нашудааст. Яъне мо имконият дорем ки тавассути барномаи худ, тавассути телевизиони Сафина аввалин бор ин клипро пахш кунем. албатта, барои чӣ не. чун анҷоми барномаам фаро расидааст, фикр мекунам дар анҷоми барнома мо ҷой мекунем ин клипро. аввалин бор тавассути телевизиони Сафина клипи нави Зафар Абдуалимов бо таронаи машҳури «Ман бо духтаре вохӯрдам». бори дигар бароятон ташаккур мегӯем ва билохир расидем ба қисмати охирии барнома. ба хотири он ки шумо ҳамчун як шаҳрванди намунавӣ тавонистед Тоҷикистонро ҳамроҳи шогирдони худ дар бисёр озмунҳо маърифӣ кунед, бароятон ташаккур мегӯем ва иқдоме ки телевизиони Сафина гирифтааст ва хостем аз ин иқдом шумо низ ақиб намонед. як ҳадияи кӯчак дорем ва ин ҳадияи кӯчакам дар шакли диплом аст ки он ҳам ҳадия мекунем ба шумо. муборакатон буд. бинандагони азиз, барномаи публисистии ҷаҳонзеб ба анҷом мерасад ва ёдовар мешавем ки меҳмони навбатии барнома буданд Зафар Абдуалимов, оғозхони муваффақу ҷавони кишварамон. боқӣ хушу хубу муваффақ бошед ва инро фаромӯш насозед ки тоҷикон зеби ҷаҳонанд. хайр. Девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Девушку полумесяцем бровь, на щечке родинка и в глазах любовь. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта родинка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла.
моя любовь, на щечке родинка и в глазах любовь. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта родинка меня с ума свела, разбила сердце мне. Покой